салом ба бинандаҳои азиз, сархати хабарҳост дар радиои озодӣ. мақомоти тоҷикистон аз анҷоми даъвати тирамоҳӣ ба артиш хабар доданд. картошка дар бозорҳо 14% қимат шудааст ва яке аз раҳбарони доишро дар Сурия куштаанд. дар барнома тафсилоти ин ва хабарҳои дигарро дорем. вазорати дифои тоҷикистон хабар додааст ки даъвати тирамоҳии ҷавонон ба анҷом расид. ин ниҳод бо нашри як хабарнома рӯзи 1 декабр гуфт нақшаи даъвати шаҳрвандон ба хидмат дар давоми моҳҳои октябр ва ноябр иҷро шуд. аммо ба гуфтаи ин ниҳод тибқи қонун дар бораи хидмати ҳарбӣ даъвати ҷавонони синни хидмат барои омӯзиш ва омодагӣ ба комиссариятҳои ҳарбӣ идома мекунад. дар тоҷикистон ҳар баҳору тирамоҳ ҷавонони аз 18 то 27 соларо ба артиш даъват мекунанд. маъракаи тирамоҳии даъвати ҷавонон ба хидмат ҳамасола 1 октябри оғоз ёфта то 30 ноябр идома мекунад. вазорати мудофиа аз мақомот ва волидоне ки дар ин давра фарзандонашонро ихтиёран ба хидмат фиристодаанд изҳори ташаккур кардааст. мақомот мегӯянд шумори ҷавононе ки ихтиёрӣ ба артиш мераванд сол то сол зиёд мешавад. аммо дар охирин рӯзҳои маъракаи даъвати тирамоҳӣ шикоят аз гусели иҷбории ҷавонон афзоиш ёфт. даҳо корбари озодӣ аз ноҳияву минтақаҳои кишвар аз аблава ё маҷбуран ба артиш бурдани фарзандону хешовандонашон хабар доданд. нархи картошка дар баъзе аз бозорҳои тоҷикистон боло рафтааст. тухм ҳам дар қиёс бо ҳафтаи пеш боз қиматтар шуд. арзёбии барномаи озуқаи ҷаҳонӣ дар бозорҳои кишвар маълум кардааст ки нархи картошка дар 7 бозор дар муқоиса бо ҳафтаи пеш то 14% боло рафтааст. дар гузориши ин созмон ки рӯзи 30 ноябр нашр шуд, сабаби болоравии картошка мавсимӣ гуфта шудааст. килои картошка дар бозорҳои душанбе аз 3,5 то 4 сомонӣ буд. ҳоло он ба беш аз 4 сомонӣ расидааст. дар гузориши барномаи ҷаҳонии озуқаворӣ ки мунтазам нарх дар бозорҳои шаҳру ноҳияҳои кишварро мушоҳида мекунад, ҳамчунин гуфта шудааст ки арзиши тухм ҳафтаи гузашта 5% боло рафта, дар як моҳи ахир то 28% гарон шудааст. нархи як қутӣ иборат аз 30 дона тухм ҳоло дар бозорҳои тоҷикистон ба 60 сомонӣ баробар аст. қаблан он то 32-40 сомонӣ буд. бинобар ин арзёбии созмони милали муттаҳид нархи биринҷ, равғани пахта, пиёз ва сабзи андаке арзон шуда, арзиши сӯзишворӣ ё бензин дар бархе аз бозорҳои кишвар то 17% поин омадааст. низомиёни амрико мегӯянд абуҳасан ҳошими алқурайшӣ, яке аз раҳбарони гурӯҳи давлати исломӣ, бо дасти ошӯбгарони Сурия дар ҷануби ин кишвар кушта шудааст. хабари марги ӯро рӯзи 30 ноябр эълон карданд. вале ба гуфтаи ситоди марказии нирӯҳои мусаллаҳи амрико, алқурайшӣ миёнаҳои моҳи октябр дар як амалиёти артиши Сурияи озод дар вилояти Даръо нобуд карда шудааст. дар баёнияи расмии ситод аз рӯзи 30 ноябр омадааст ки қатли абуҳасан қурайшӣ як зарбаи дигар ба доиш аст ки бо беъдодгариҳояш дар Сурияву Ироқ ном бароварда буд. раҳбарони ӯзбекистон ва қирғизистон чанд санад дар бораи таъину аломатгузории марзи ду кишвар ва аз ҷумла созишнома дар бораи мудирияти якҷояи обанбори Кампирободро имзо кардаанд. созишномаи мазкур яке аз масоили ҳассос байни ду кишвар ба ҳисоб мерафт ва боиси кашмакашу эътироз дар қирғизистон шуд. шавкат мирзиёев, раиси ҷумҳури ӯзбекистон, санадҳоро рӯзи 30 ноябр имзо кард ва айни корро Содир Ҷаборов пештар аз ӯ анҷом дод. имзои созишномаҳо қадами ниҳоӣ барои таъину аломатгузории марзи ду кишвар аст. раиси ҷумҳури қирғизистон гуфтааст, умедвор аст масъалаи таъину аломатгузории марз бо Тоҷикистон ҳам то охири сол ҳал мешавад. бо вуҷуди пиронсолӣ, муҳаббати як зани 90-солаи тоҷик ба китоб пир нашудааст. мутолиаи китоб барои момаи Султонбӣ Миргулова то ҳанӯз як одат аст. одати хубе ки ҳоло бисёре аз мардуми Тоҷикистон надоранд. беайнак, аммо як китобро метавонад ба такрор бихонад. ӯ 10 фарзанд ба дунё овардааст ва дар ҳама ҷо, ҳатто кори саҳро ҳам китобро аз наздаш дур накардааст.
دوست محبت زبوری داره، تو طاقتی همچیشتنی دوری داره، دلگیر هستم برفته در اومدن ایداغ جداگی ایزلولی داره. اکنون بس هم ای مسکوه که ماما یک شعرم بگو، امی باید گفتم ادرم جونی مامان بمبرمه. قصه جالب عشق سلطانبی میرگولووا را امروز در برنامه اخباری آزادی و 4 ساعت بعد پیشنهاد شما میکنیم. برنامه و گزارش خوب درباره او را از دست ندهید. و حالا چون معمول در این قسمت برنامه از قربی اسعار میگوییم. بانک ملی تاجیکستان برای روز 1 دکبر قربی 1 دلار آمریکایی را 10 سومانی و 21 درم و 1000 روبل روسی را 163 سومانی مقرر کرده است. 1 یورو رسما به 10 سومانی و 59 درم برابر است. قربی اسعار در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. بیننده عزیز، خبرهای از این بیشتر را شما در سامانه رادیوی آزادی و صفحه های ما در فیسبوک، اینستاگرام، توییتر و تلگرام پیدا کنید. 4 ساعت پس ساعت 17 به وقت مسکو و ساعت 19 به وقت دوشنبه ما را در برنامه اخبار انتظار باشید. خدا نگهدار.